алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардоро иншоалло хуб ҳастед, тинҷастед. Аллоҳ баракатонта. Бардорои азиз, камтар насиҳати бародарона бардорои ёше ки бисои Москва омадагин 20 сола, 21 сола, 25 сола, 30 сола ҳастен. Субҳаналлоҳ, бисёр бардоро ҳама риш мемонен. Алҳамдулиллаҳ, хай риша мондем. Бардорои азиз, риша якум барои суннати пайғамбар Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мемонад ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ришотона бимонед, буртатона қайчӣ кунед. мо итоат мекунем. Вақте итоат кардем, бардорои азиз, риша барои мо дашт намонед. Риша ба тартиб бидуред. Якумаш, дуюмаш ки вақте ту риша монди, бародарҷон, ба ин риш унау ҷое ки непристойни, ҷое ки недазволина, бардорои азиз, надруинам хел ҷо. Ва риша мондем, бардорои азиз, дар тикток шиштаву дар инстаграм кати дигаро гап задан, масад маърифати тоҷик бидантона, муслимон бидантона пас накунед ва ай пишти шумо як бародари дига изо мекаша риш монад. Валлоҳи риша монди, вақте дар бар як духтаи уруса ёки дар дасти пива ёки дар клуби ресторани риш кати суннати пайғамбар кади, ришит наму қадроз рақс кадеси да ҳамун ришит бо дар дасти чун чизои ҳаром асад. Ин мусулмон дар ҳеҷ хеле чизо непадабайд. Бародари азиз, дина барои чӣ насиҳата карди сардон? Дина як бачаи тоҷик 21 сола ҳамхе риш мондагия дар чепем хеле ки новости мегем хунда, нов сайтои хунда додем ку Парвиз ТВ, чизое ки авария меша, ҳодиса меша, мепартанд. Ҳамин чепаи Москва я бачара суратша мондан, бачаи 21 сола тоҷик наистагия. Тоҷик наистагия приставал женщина, масад маньяк насилуд. Ам хелиш нависиян ки маньякай насилуд кадагия. Кофтаи санша роз да айпишти ҳамун вақти ҳамҷа тоҷик нависагия. Айпишти ҳам комментариёра хундум, я намудам қа гуфтаги ҳамун ки тоҷикои хеле риш мондагия. Нигоҳ айпишти як кас, як одам ҳама подара вайрон мекунад. Айпишти ҳамун як кас, ҳамун ришиш мондагия. Як кас, любой миллат мега, семья без уродов не бывает. В каждом нации есть плохие и достойные есть. Но айпишти як бародари ки да як ҷоя корои не то мекуна, я шармандагӣ мекуна, бо риш мондагия. Бисоим бачаҳои ёсуд ҳамадан хе риш мондагиен. Анами хеле када мегарден, бовар кид субҳаналлоҳ, камтар адоб, ахлоқ, камтар мусулмонӣ, камтар инсоф. Вақти як ҷо дуромадӣ дар пеши ҳам урусон, худтона шарманда накунед. дар ҳамин ҷо бародари азиз, бовар ки шумо ай ватан омадем барои кор, сараки хам ришакат хуш ро пас кардагӣ, пичаскад япара бӯи хуш, либосои тоза пӯшидагӣ, ай пишти кор зиндагӣ мерай. ҳамун як мусулмон ҳам дидадам, я ҳамё ҳам дидан, меган ираби ихе ахлоқ дора, ихе чистоплодния. масал мемонен, худтона нигоҳ намекунед, ба ҳар ҷо мерен, гап метен, механден, ҳаҳа мекунед. дар ҷои кефси пепси мешинем, пива мезанем, ҳаҳа риша мондагиан, ҳам охир риша монди корора накар. Субҳаналлоҳ, ай пишти ту мо дигаро намефурам, он дигар риш монем ки изо мекашем ки риша шарманда кардагиен. Субҳаналлоҳ, мусулмонам якум, дуюмум миллатам тоҷика. вақте мебинам як тоҷик бародар ма як ҷоя чӣ мекуна, вест амиҷада ҳама мегӯянд ки тоҷикон ҳозир нам бачара комментариёш да ҳама ҷо он тоҷики масалан насилуд, занакора насилуд кеса ҳозир роз дар кофтаи риш мондаги бачаи 21 сола, 20 сола риш мондаги инами кора кад. ай пишти ӯ ина ёз ягон бачаке ки дар стройка кор кеса ёз бо ҳама раман мекунам, проблема мекунам. шумо омаден дар ҷои хеле кадем масал меган то масал як чӣ меган матали тоҷикия ку шаҳри бегона рафти я чӣ меган кур мекунӣ, чӣ масал як шаҳри дига омадӣ, камтар ахлоқта, адобта, ту мусулмони муъмини тоҷики фарҳанг дори, культура дори, масал камтар дига хел ахлоқта нишон мутен. миёем бародарои азиз, аз барои Аллоҳ масал дар ҳеҷ ҷо слишком безе пухтунавистӣ мекунен. ихе намеша охир бародарои азиз, камтар ахлоқ, камтар адаб кати муомила кунен. кам я мурусамбина бага ираби чихе бо фарҳанган, чихе чистоплодиян, масал дӯстон бидоран, бо ҳамун дини шуморо қабул кунанд. қасам ина ай пишти ӯзнаи бача бо ҳама ҷо да месам меган ки тоҷика шумо хеле нодидаем. дар комментариёш як гапо нависаган ки ё нодида духтаро чиза навдидам. масал як ҷоам дур омадем тетсе метсе гиҷоям боша, камтар хеле субҳаналлоҳ номуси мардаки камтар хеле як урусанам хе нигоҳ кунию дига риштанам хе мондаги, анам хе прическа либосои анами макафакалакитон пӯшидаги. субҳаналлоҳ, камтар ахлоқан риоя кунен. охир омадин ози ай пишти як гоҳ хурди як духтари уруса пристават кардин, ай пишти оз вес тоҷика мехезан, меган ки тоҷикон насилден, тоҷикон ха. мо вақти як кори бад мекунем, да ҳама ҷо меган. вақти тоҷик кори нег мекуна, да ҳама ҷо намеган ша. аз барои Аллоҳ мегум бародарои азиз, бародарое ки ҷа ҳастанд дар страницаи ман, алҳамдулиллаҳ бисёр бародарое бо маърифатанд, бо фарҳанганд, намозхонанд, аммо ҷуръат дорен, рафиқи дорен ки ҳам хеле ҷоҳилӣ, ҳам хеле коро мекунанд, ҳамро насиҳат кунен ки ҳам хеле короро накунанд.
валлоҳи ин суханонро ман барои нагуфтаам ки мақсад якта номуста пас кунам ё якта бигӯм ки шумо хелиену хеле не валлоҳи қасам ман насиҳати бародарона кардесам аз барои Аллоҳ дӯстон медорам ва мехоҳам ки мақсад шуморо дар ҳамин ҷо як кас ба чашми бад нигоҳ накунад як кас проблематон накунад камтар шумо шаҳни шарафи тоҷик будан мусулмон будан просто мехоҳам боло бардорем бардораи азиз валлоҳи қасам пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям мегӯяд ки аддину аннасиҳат ҳамин дини хумо насиҳат аст меҳрубонӣ ман ҳамчун бародарона насиҳатон кардем бе ягон кибр бе ягон чи просто ки ҳамин хеле корора бародар дорем рафиқ дорем кадомет ки ҳастен илтимос аз барои Аллоҳ накунем дар ҳамин ҷо масалан ай пишти шумо бисёр одам страдат мекунанд ай пишти шумо номи тоҷик пас мешавад аз барои Аллоҳ мара правил фаҳмем бо хато нафаҳмем бардори азиз ана ба бинависе акай хе гуфти ӯ хе гуфти ман аз барои Аллоҳ дӯстон медорам ин насиҳати бародаронае ҳамчун ака кадоме ки додарай додар кадоми бародарай акай ҳамчун ака ҳурмат бародаронаст насиҳатаи бародаро валлоҳи қасам ку дардат мекунад охир мебинӣ бачаҳоро мақсад 21 20 сола 23 24 25 корушона валлоҳи қасам мардак да их коро намезеба охир субҳаналлоҳ зубайра вақти 16 сола сподвижник буд субҳаналлоҳ риш надошт не ки ахлоқ дошт мақсад маърифат дошт эмондорӣ дошт мардакӣ дошт охир шумо айвод ёд бигирен ячира ай саҳобаотон ай историятон иқа олимову иқа мақсад учёниҳои беҳтарин доштем мо форс будем мақсад чӣ дард задай ки ҳозир ҳамин мақсад фақат дар ҳамин москваву дар тиктоку дигар дар ҳамин хаду кӯчаи ҳамҷо мебинем то охари шо мондагӣ фақат барои соягиву барои модаву барои тема кардан охир нестоитай бародарҷони азиз падар модару туро роҳӣ карда ки ту пул кор кунӣ нигоҳ биншон кунӣ во туро ба як умед калон кардан ки иқа сол калон кардан ҳозир ту бо биёи москва бо дасти вора бигирӣ